салом мухлисони Барселона ва канали Барса TJ. Канселу метавонад ба Мадрид куч бандад. Барселона бар зидди Ла Лига баромад мекунад. Дибала ҳадафи даста дар равзанаи трансферӣ. Ин ва дигар хабарҳои дастаи Барселонаро имрӯз дар навори худ манзуратон мекунем. Обуна шавед ва то охир наворро тамошо кунед. Лигаи чемпионҳо ба марҳилаи полуфиналии худ расид. Реал Мадрид баъди сарнагун кардани Сити акнун ба Мюнхен сафар хоҳад кард. Шогирдони Анчелоти як қадам то баромадан ба финал қарор доранд ба ҳайат аллакай рӯҳияи қаҳрамонӣ дорад. Барои тамошои бозиҳоро ҷолиб гардонидан дӯстони мо аз 1x ва он коэффициентҳои баландро пешниҳод доранд. Барои онро истифода бурдан ба менюи асосӣ даромада дар ставка без риска то $100 ва ё то 1100 сомонӣ натарсида шартгузорӣ кунед ва дар ҳоли сӯхтани чек маблағ ба ҳисобатон бармегардад. Барои ин ба лични кабинет ворид шуда участӣ ва аксияхро аз назар гузаронед ва боварӣ ҳосил кунед ки бонус на спорт фаъол бошад. Силкаи бозӣ дар комментарияи ана ҳамин видео. Барселона ҳеҷ не ки аз иштибоҳи доварон дар Эл Классико ором шавад. Дар пресс-конференсияи охирин Лапорта қайд кард ки корро то ба додгоҳ хоҳад бурд ва бозӣ бояд ки аз нав доир шавад. Голи ҳисобнашудаи Ямал дар Классико мо то охир талош мекунем. Ин гуна иштибоҳҳо набояд дар футбол ҷой дошта бошад. Дар бозӣ 37 камера буд ва маълум мешавад ки як тои он кор намекардааст, ҳамоне ки голро ба қайд мегирад. Барса аз Ла Лига материалҳои он ҳолатро талаб кард, вале роҳбарияти чемпионат онро рад карданд. Нилнуриҳо ба додгоҳ муроҷиат мекунанд то ба мақсади худ расанд. Акнун суд муайян мекунад ки оё Федератсияи футболи Испания вазифадор аст то маводҳоро диҳад ё ин ки не. Ноиби президенти Барселона Рафа изҳор дошт ки ман ҳайратзада шудам. Мо ба ҷойҳои лозима муроҷиат хоҳем кард. Дар ин чемпионат дастаҳо дар шароити баробар рақобат намекунанд. Дастгоҳҳои компютерӣ исбот карданд ки голи Ямалро бояд ҳисоб мекарданд. Албатта вақте системаи ба қайдгирии гол дар чемпионат нест, доварро гуноҳгор кардан хатост. Акнун ин хоҳиши аз нав ташкил кардани бозӣ аз ҷониби Лапорта то куҷо амалӣ мешавад касе намедонад. Мантиқан ҳам иҷозаи ин чизро интизор шудан зарур нест. Ана Лапорта бошад бо ин эътирозҳо хавси дохилу атрофи дастаро то ҷое ба дигар тараф кашида истодааст, дар ҳоле ки Реал қадам ба қаҳрамонӣ наздик шуда истодааст. Диего Симеоне дигар он иқтидори қаблиро надорад. Мегӯянд баъзе аз мухлисон ба натиҷаҳои охири дастаи Мадридӣ нигариста. Новаста ба инам Диего ҳамоно рақобат карда истодааст. Албатта ӯ аз қабл фарқ мекунад ва автобус дигар намегузараду, балки бо пасҳои кӯтоҳ футболи ҳуҷумиро нишон дода истодааст. Футболи иваз шуду Симеоне ҳам ҳамроҳаш. Ӯ шабеҳӣ ба Мауриньо ва Алегри дорад. Ана ҳайати Атлетико бошад солхӯрда шуда истодаасту ба тағйирот ниёз дорад то он даме ки натиҷаҳои Атлетико аз инам бадтар нашудааст. Тибқи нишондодҳои Трансфермарк нархи ҳайати Атлетико ба қиёс ба соли 2019 аз миллиард евро то ба 400 миллион евро поин шудааст. Дар ин ҳол Симеоне ҳам кӯмак кардан наметавонад. Ҳамон дар чоргона будану дар евроҷомҳо рақобати сазовор нишон додан худ дастовард барои онҳо шуморида мешавад. Сабабгори ин ҳама таназзул дар Атлетико мураббӣ не, балки роҳбарияти даста дониста мешавад. Маҳз онҳо ба Симеоне маҳсулоти заруриро додан наметавонанд. Ба назар президенти даста чашм боз карда дарк карда истодааст ки ҳайат бояд ивазшавиҳоро ба қайд гирад. Ба иттилои расонаҳои хабарӣ Атлетико ба хариди Габи Жезус аз Арсенал хоҳиш дорад. ҳамлагари бразилиягӣ вақти ками бозиро мегирад ва ҷароҳатҳову омадани Хавец мавқеашро дар даста тангтар сохтааст. Туфангчиён тобистон ҳамлагари ҷадид мекуванду фурӯши Жезус мантиқан дуруст аст. Атлетико ба ҷуз харидани Жезус бо нархи 70 миллион евро иловатан кӯшиш мекунанд то Канселуро ба иҷора гиранд ки феълан ба Манчестер Сити тааллуқ дорад. Дар Барселона баъди иштибоҳҳои Канселу дар бозиҳои охир аз хариданаш худдорӣ карда истодаанд. худи Канселу ҳам боқӣ мондан дар Барсаро мехоҳад, вале бо эҳтимоли зиёд тобистон мо ӯро дар дастаи дигар хоҳем дид. Дибаларо дар Рим бо дабдаба пешвоз гирифтанд. Дар Рим муддати дароз буд ки футболбози сатҳи ҷаҳонӣ наомада буд. Дибала бо омадани худ стили бозии Ромаро иваз кард ва бозисозии ӯ беҳбудӣ ба натиҷаҳои гургони Рим овард. Агар каме ҳам устуворӣ дар формаи Дибала мебуд, шояд ки Мавриньо аз вазифа ҳам намегирифтанд. Имрӯзҳо бо кӯмаки ҳамдастаҳояш сатҳи бозии Дибала боз ҳам рушд кардааст. Стили Рома бештар ба агрессивӣ шудаасту Де Росси ба зудӣ тамдиди шартнома мекунад ва ӯ Дибаларо хело дӯст медорад.
мешавад. Пауло ҳама шароитро барои боқӣ мондан дар даста дорад, аммо ӯ хуб дарк мекунад ки иқтидори бозӣ дар дастаҳои бузургро дорад ва нисбат ба оне ки бо Рома барои рохати Лигаи Аврупо талош кунад. Тибқи хабарҳо Рома бо пешниҳоди маоши баландтар мехоҳад ки Дибаларо дар даста нигоҳ дорад. Дар шартнома ҳамзамон дарҷ мешавад ки дастаҳои хориҷӣ метавонанд бо пардохти 12 миллион евро футболбозро харидорӣ кунанд. Маҳз аз ҳамин нуқта Барселона истифода бурдан мехоҳад. Ба иттилои Mundo Deportiva, Барселона аллакай розигии шифоӣ гирифтааст то бо Дибала барои 4 сол шартнома бандад. Мушкили дар он аст ки Барса футболбози навро ба қайд гирифта наметавонад. Шояд ки Дибала интизор нашавад ки кай каталониҳо ин масъаларо ҳал мекунанд. Дар чунин ҳолат ӯ ё тамдиди ҳамкорӣ бо Рома мекунад ё ба худ дастаи ҷадид пайдо хоҳад кард. Барселона хуб мешуд ки ба ҷои харҷи беақлона кардан ин варианти камхарҷро баррасӣ мекард. Ба ҳамин тавон дӯстон, то наврҳои оянда хайр.